дар интернет видеое нашр шудааст ки гӯё дар ҷараёни музокироти ҳайатҳои тоҷикистону қирғизистон дар аввали моҳи май раҳбари ҳайати қирғизистон ва раиси кумитаи амнияти миллии он кишвар Қамчибек Тӯшиев аз мардуми тоҷик барои хунрезии ахир дар марзи ду кишвар узр мепурсад. ин видео мавҷи вокунишҳоро дар байни корбарони қирғиз дар шабакаҳои иҷтимоӣ барангехтааст. дар сабти кӯтоҳ дида мешавад ки аъзои ҳайати қирғизистон аз ҷумла Тӯшиев ва волии ҳамакнун собиқи вилояти Ботканд Омурбек Суваналиев дар муқобили ҳайати Тоҷикистон бо роҳбари раиси кумитаи давлати амнияти миллии ин кишвар Саймумин Ятимов нишастаанд ва дар толори музокирот вазири нақлиёти Тоҷикистон Азим Иброҳим ва раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ҳам ҳузур доранд. мо ба халқи муҳтарами тоҷик дар сулҳу созиш зиндагӣ хоҳем кард. моро бубахшед, мегӯяд Тӯшиев дар ин видео. баъди ин суханон бархи аъзоҳои ҳайати Тоҷикистон табассум мекунанд ва дар посух ба Тӯшиев ташаккур мегӯянд. вале хадамоти матбуоти кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон рӯзи 6 май дар як баёнияи кӯтоҳ ин видеоро фейк номид. сабти видеоӣ дар матбуот ва шабакаҳои иҷтимоӣ паҳншуда дар ин бора ки раиси кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва раиси ҳайати ҳукумати Қирғизистон дар комиссияи таъин ва аломатгузории марзҳо Қамчибек Тӯшиев аз ҳайати Тоҷикистон узр мепурсад навори сохта буда беобрӯ кардани раҳбари идораро ба ҳадаф дорад, гуфта мешавад дар баёнияи кумитаи амнияти миллии ҷумҳурии Қирғизистон. дар поёни моҳи апрел дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон задухӯрдҳои хунине сурат гирифт ки дар ҷараёни он аз ҳар ду тараф дасти кам 53 нафар кушта ва 236 нафари дигар захмӣ шуда ҳудуди 300 хонаву мағозаву мактаб ва гузаргоҳҳои марзиву иншооти дигарро оташ заданд. рӯзҳои 1 ва 2 май музокироти ҳайатҳои ду кишвар пиромони масоили марзӣ доир шуд. ду ҷониб дар ин музокирот ҷиҳати оташбас ва хуруҷи нирӯҳо аз нуқоти доғ дар марз тафовуқ карданд. ҳамчунин тафовуқ шуд ки аллакай то 9 май тасвири хати марз дар қисматҳои баъсии марзи Тоҷикистону Қирғизистон анҷом дода аз Хоҷаи Аъло то ҷамоати Ворух дар хамгашти самти шарқии нуқтаи аҳолинишини Тангӣ якҷоя роҳи мошингард бисозанд ва ба тасвири хати марз дар қисмати Ворух танҳо сохтани ин роҳ шурӯъ кунанд. бо гузашти қариб 30 сол аз суқути Иттиҳоди Шӯравӣ аз 970 километр марзи Тоҷикистону Қирғизистон то имрӯз танҳо 504 километраш пурра таъин ва аломатгузорӣ шудааст. дар қисматҳои баъсии ин марз ки асосан дар марзи Исфараву ноҳияи Бобоҷон Ғафуров вилояти Суғди Тоҷикистон бо ноҳияи Ботканд ва Лейлаки вилояти Ботканди Қирғизистон ҷойгир шуда ҳар сари чанд вақт муноқишаҳои хунин рӯй медиҳанд. муноқишаи поёни моҳи апрел пурқурбонитарин муноқиша на фақат дар таърихи низоъҳои марзии Тоҷикистону Қирғизистон балки дар таърихи муноқишаҳои марзии чанд даҳсолаи охир дар тамоми Осиёи Марказӣ дониста мешавад.